салом алейкум дӯстон. Чӣ гуна мо модемро пайваст кунем бародаро? Модем ҳози бародаро ма нишон метиҳем. Вақте ки модема ки задем бародаро, ҳози бар модемай бародаро, модема фарқ надор ай пеш мезанем, ай фарз кунем ай қафо бародаро мезанем. на бародаро вақте ки модема ки зем бародаро тарзи гирон карданаш меню медурем, синибар мерем, настройки сетида медурем, тип соединения окей мекунем, 3G сет наштаги бародаро медурем, конфигурацияда окей мекунем. бародаро ҳамиҷа кнопкаи автоматики гирун мешавад. Вақте ки агар автоматики гирун нашид бародаро даҷа кнопкаи кабутай як бор клик мекунем, зер мекунем бародаро. Дар инҷа дар боло ду IP дар IP пайдо мешавад. Дар ҳолати ҳамин IP баромадан бародаро каналро автоматики нишон медиҳад. ин буд бародаро чӣ гуна модемро пайваст кардан. Боқӣ дар паноҳ Аллоҳ.